Омадааст, чӣ мехоста боша? Ассалому алайкум. Салом, салом, салом. Бо омадӣ инҷа? Фаррух, як бор авҳолта бибин. И чӣ сару формай? Иҷа шаҳрай, ман изо мекашам қати яҷо бубуром. И авҳолта бин, дига наё, беҳуда хта азоб нате, иҷа наё. Ай, гиҷо меяй қа? Мара падар модарам дар ту наметиянд. Набиё дига. Оилаи мо гиҷо, оилаи шумо гиҷо? Буд карди гапҳоятро. Манро то охир гӯш кун. Ин бепулии ман ислоҳ мешавад. Сару либоси манро гӯӣ ислоҳ мешавад. Рӯз аз рӯз, лаҳза ба лаҳза ислоҳ мешавам. Лек як чизро фаромӯш накун. Ин диле ки ошиқ аст, ин диле ки ошиқ аст, ҳеҷ гоҳ, ҳеҷ гоҳ ислоҳ намешавад.